рӯзҳои охир дар назарам мисли хуг метобӣ. Дигар на меҳрубоният лозим аст, на дӯстдорият. дар чашмам дигар нанамо. дидан намехоҳамат. гум шав Айраҳам. дӯстам куҷоӣ? дар хона тенҷӣ будум эҷон? ҳа, тенҷӣ. ба кӯча баро ҳарф дорам. хоб ҳозир меоям. ассалому алайкум. алайкум салом. ваҳ акай Абдулло, нигоҳ ка. зан боша инехе боша. бача, ҳамаи занҳо барои ту офарида нашудааст ки чашмонатро аъло кунӣ. чӣ гапай? Кӯ гап зан? мара файдо кардӣ. ростӣ акай Абдулло, ҳамин рӯзҳои охир занам дар назарам мисли хуг метобад. дар аввал зебо буд, ҳоло дигар дидан намехоҳамаш. як суханат мекунам, гӯш кун. агар мехоҳӣ ки ҳамсарат дар назарат зебо бишавад, чашмонатро аз дигар занҳо бибанд. бовар кун, агар дидагонатро пок бикунӣ, қалби ту зебоиро мебинад. سرپرست کل شرکت زیارتشاه